оҳангҳои фалак асосан тавассути устод шогирд аз насл ба насл мегзарад. раҳматлло ҳошим роҳбари гурӯҳи фалаксароёни филармонияи тоҷикистон аст. мисол мо як суруд мехондем аз падарам, вақте ки дар ҳамон ҷо меомадем, навозандора мегуфтем ки дар ҳамин лаҳза шумо хомӯш бошем. мисол як суруд мехон: рафтиам аз чашму дар дил ҳасрати рӯят бимо. мисол ҳамин дар пардабандӣ нест. муҳаққиқон бар он назаранд ки фалак дар замони сулолаи сосониён пайдо шуда дар асрҳои 9-10 шакли мусиқиву овозхониро ба худ касб кардааст. сабки хониши онҳоро даштӣ, роғӣ, озод, бидуни зарб ва ғайра унвон мекунанд. خطا نمیکنیم. این فلک به آخر است، چه که کیهان به آخر است. دیگر خلق‌های جهان دونه که چی است فلک؟ فلکی که از تاجیکستان معرفی شده است.